дуруду салом ҳамватанони азиз, бинандагони гироми қадр, бо шумо ҳастам Шарафиддин Гадоев. мехостам дар мавриди ҳилаву найранг ва фиребу макрҳои Эмомалӣ Раҳмонов имрӯз суҳбат кунем, чун рӯзи 8 март дар суханронияш дар рӯзи Иди занҳо қайд намуданд, ки мо дар муддати 30 сол мардумро нагузоштем ки гурсна монад ва ба ин овозаҳои дурӯғ дода нашавед, ба тааллука наафтед ва он ахбору хабарҳое ки вобаста ба панҷшави коронавирус ҳаст, ин воқеӣ нест. биё бубинем ки амин ахборро кӣ паҳн кард, ки дар Тоҷикистон коронавирус паҳн шуда истодааст. пеш аз ҳама Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ба хотире ки интихоботҳои Тоҷикистон пурра тақаллубӣ шуданд ва мардум эйна эҳсос карданд ва дар расонаҳо аллакай дар ин маврид бештар мардум суҳбат карданд. бештари мардум ғайр аз он даъватномаҳо барои иштирок дар интихобот нагирифтанд. ин аллакай ғайриқонунӣ будани парлумони онҳоро нишон дод. амнияти Тоҷикистон, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ чӣ кор кард? як овозаеро аз тариқи масҷидҳо паҳн кард, ки барои пешгирӣ набудани коронавирус бояд ки дари ҳамаи масҷидҳо баста шавад. албатта вақте ин амалиётро Кумитаи давлатии амнияти миллӣ роҳандозӣ кард, онҳо чӣ ҳадаф доштанд? ҳадафшон ин буд, ки мардум аз як проблемае ки асосии сиёсӣ аст, ки ин оҳиста оҳиста метавонад норозигии обрӯйро бештар аз байн барад, ғайриқонунӣ будани ҳукумати онҳоро нишон диҳад. инҳо масъаларо гирифтанд, гуфтанд, ки фикру зикри мардумро аз интихобот ба коронавирус мебарем. тариқи ки? тариқи муллоҳо, тариқи ҳамин муллоҳое ки дар масҷидҳо фармонбардори Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ҳастанд. яъне тариқи инҳо роҳандозӣ кардан масъалаи паҳншавии сирояти коронавирусро дар Тоҷикистон. дар ин ҷо мардум вақте ки ба бозор омаданд, молу ғизои аввалияро харидорӣ карданд. чӣ харидорӣ карданд? орд, равған, шакар. ҳамин тиҷоратҳои орду, равған, шакар дар дасти ки аст? дар дасти домоди президент Эмомалӣ Раҳмон бо номи Зоир, Муҳаммад Зоир Соҳибов. дар ҳаминҷа 20-25 то 30% маводи ғизоӣ дар Тоҷикистон қимат шуд. ҳамин 25-30% ба кисаи ки рафт? ба кисаи домоди Раҳмонов, ба кисаи Раҳмонов рафт. яъне ки дар инҷа ки даромад кард? Кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз нигоҳи сиёсӣ даромад кард, домодҳои Раҳмонов аз лиҳози иқтисодӣ. Раҳмонов биромад ҳамчун мусичаи бегуноҳ дар инҷа гуфт, ки бояд ки аз об хушк барояд. Раҳмонов ҳамеша бо ҳама дурӯғу фиребу найрангҳояш аз об хушк мебарад. мегӯяд, ки дар суханронияш мегӯяд, ки шумо ба дасисаҳо ва овозаҳои дурӯғи мардум дода нашавед. яъне ин дурӯғро худи Кумитаи амнияти давлатии миллии Тоҷикистон баромад, ки зери фармони худ аст. бе иҷозати Эмомалӣ Раҳмонов Кумитаи давлатии амнияти миллӣ чунин амалиёти фиребгаронаро роҳандозӣ намекунад. яъне бо иштироки худи Раҳмонов, бо супориши худи Раҳмонов, ин амалиёт аз ҷониби худи Эмомалӣ Раҳмонов чӣ шудааст? роҳандозӣ шуд. яъне дуруя будани Эмомалӣ Раҳмонов дар як ҷо Кумитаи амнияти давлатии миллиро супориш медад, ки ин амалиётро анҷом диҳед, аз тарафи дигар мебарояд дар пеши занҳону дигарҳо мегӯяд, ки бо инҳо дода нашавед. дар ҳоле ки ҳам домодаш даромад кард, ҳам масъалаи интихоботш ҳал шуд. дута масъала. ҳозир гунаҳгор шахси сеюма мековад. ҷиноятро худашон содир мекунанд, ҷиноятро худашон мекунанд, вале шахси сеюмро мекованд ҳамеша, ки инҳо гунаҳгор нестанд. шахси сеюм гунаҳгор аст. яъне дар ин ҷо ин амалиёт нишон медиҳад, ки худи Эмомалӣ Раҳмонов бо чунин макр, бо ҳилаву найранг миллати тоҷика 27 сол дорад, бо чунин роҳҳо идора мекунад. мардум ҳайрон мешаванд. аз куҷо пайдо шид ин овоза?
аз масҷидҳо сар шуд. Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ина роҳандозӣ кард. ғайр аз ин эмомалӣ раҳмонов таъкид мекунад ки ман борҳо таъкид кардам ки бояд миллати тоҷик барои 2 сол захира кунад. имрӯз эмомалӣ раҳмонов фаромӯш кардааст ки асри 21 аст. ман дар кишвари урупоӣ зиндагӣ мекунам. мо барои 1 ҳафта ҳатто захира намекунем. барои 1 ҳафта захира ҳеҷ аврупоиро ман надидам ки барои 1 ҳафта барои 2 ҳафта ҳатто захира кунад. чун ҳамеша боварӣ дорад ки давлат барояшон дар ҳама ҳолат таъмини ғизои аввалияро анҷом медиҳад. яъне устувор будани сиёсатмадорои аврупоро нишон медиҳад. вақте раҳмонов мегӯяд барои 2 сол захира кунед, ин худаш аллакай нодуруст аст. ин худаш мардум барои ҳатто 1 моҳ захира кардан пул надоранд, маблағ надоранд. маоши мегирифтагии онҳо бисёр ночиз аст. $70-80, $100 мегиранд, бисёри баланд гиранд мардуми тоҷикистон маошашон. бинобар ҳамин он чизе ки эмомалӣ раҳмонов таъкид мекунад, ин ғалат, аз реша ғалат аст. яъне ин худи ноустувор будани сиёсати эмомалӣ раҳмоновро дар ин ҷо дарак медиҳад. ва худи коронавирус ин ба манфиати худи эмомалӣ раҳмонов буд. ин оғзаро паҳн кардан ба манфиати худи домоду духтаронош буд ки 30% молҳое ки онҳо оварданд қимат тонистанд фурӯшанд, даромади бештар карданд. дар инҷа кӣ зарар дид? миллати тоҷик зарар дид. дар инҷа кисаи кӣ хароб шуд? мардуми тоҷик. дар ҳама ҷо, дар ҳама амалиётҳое ки эмомалӣ раҳмонов мегузаронад, миллат зарар мебинад. эмомалӣ раҳмонов одат кардааст ин комбинатсияҳои кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон аст ки аз як проблема ба як проблемаи дигар гузаронидаанд. шумо бубинед, мо мушкилоти чӣ доштем? бонк доштем, маркази процессингиро ташкил кардан ки ҳозир миллионҳо доллар аз мо мегиранд. мо фаромӯш кардем ба хотире ки моро пай дар пай аз як проблема ба як проблемаи дигар мебаранд. вақте ки ино меоянд масъалаҳои масҷидҳои моро мебанданд, ино ба эҳсосоти мо шумо бозӣ мекунанд. яъне ба эҳсосоти эътиқоди динии мардум бозӣ мекунанд. яъне дар ин ҷо манфиати сиёсии онҳо ҳаст. дар ҳама ҷое ки мо шумо мебинем, дар ин ҷо бозиҳое ҳастанд ки дар он ҷо манфиатҳои шахсии онҳо аст. мехоҳанд аз як проблема ба проблемаи дигар баранд мардумро. аз як проблемае ки барои онҳо манфиат меорад, зеҳни мардумро ҳамеша дар як ҷоҳое машғул кунанд ки ба онҳо хатар овард набошад. вале интихобот, аммо фиребкорию найрангбозӣ, ғайриқонунӣ будани ҳукумати инҳо ин хатарҳои сиёсӣ дошт барояшон ва осон хушрак аз як проблема ба як проблемаи дигар моро бурданд. мо фаромӯш кардем дигар ки интихоботҳои тоҷикистон ғайриқонунӣ гузаштанд, раи мардумро дуздиданд, интихобот ҳатто баргузор ношуда буданд, аммо парлумони тоҷикистон ғайриқонунӣ аст. имрӯз мо ина фаромӯш кардем. ҳилаву найрангҳои раҳмонов дар ҳамин ҷо иборат аст ва бояд миллати тоҷик бисёр гуфти худи эмомалӣ ҳамун зиракии сиёсиро аз даст надода фиребу найрангҳои эмомалӣ раҳмоновро хушрӯ омӯзад ки ин ҳама ба манфиати эмомалӣ раҳмонов буд. ин ҳама ба манфиати ҳам сиёсӣ, ҳам иқтисодӣ, ҳама тарафа ба манфиати эмомалӣ раҳмонов буд. ин буд фикру назарҳои ман дар ин бора. худо кунад ки мардуми тоҷик аз дасти ин даҷол, аз дасти ин чингизи эмомалӣ раҳмонов озод шавад, чун ин ҳилаву найрангҳо дурӯғ дар болои дурӯғи эмомалӣ раҳмонов миллати тоҷикро хаста кардааст. ҳама ба фикрам ки аз ин дурӯғҳо, аз ин найрангҳои эмомалӣ раҳмонов хаставӣ зиёд шуданд. худо нигаҳдоратон. боз иншоаллоҳ дар суҳбатҳои дигар суҳбат мекунем.